Ки пешво пеши бузургон сар фуруд овард, замону соату таъриху имкон сар фуруд овард. Сиёсат об шуд, таълими Юнон сар фуруд овард ва хуршед аз сари бурҷи Бадахшон сар фуруд овард. Ба ҳар шогирди маъсуми дабистон сар фуруд овард. Гумон кардам, тамоми Тоҷикистон сар фуруд овард. Чун медидам шукӯҳи корвони эҳтиромиро, ки рӯи дида мебурданд он хоки гиромиро, дарахтони хиёбон бо адаб таъзим мекарданд, тамоми мардуми олинасаб таъзим мекарданд ва ҳатто душманон ҳам зери лаб аҳсан мегуфтанд ва ё пеши ҳақиқат бо ғазаб таъзим мекарданд. Сухан гар қудрате медошт, мегуфтам ва мегуфтам, чӣ сон аз мармари санги хиёбон ашк ҷорӣ шуд, чӣ сон аз осмони Тоҷикистон ашк ҷорӣ шуд, чӣ сон аз рӯҳи маҷрӯҳи Хуросон ашк ҷорӣ шуд. Миёни ҷабри таърихиву пирӯзии имрӯзӣ зи санги ҳайкали Айнӣ ба майдон ашк ҷорӣ шуд. Чӣ сӯзон ашк ҷорӣ шуд, ки мо имрӯз рӯи дигари таърихро дидем, ки мо имрӯз ашки модари таърихро дидем, ки мо имрӯз дар чашми адолат барқро дидем, ки мо имрӯз истиқлоли кулли шарқро дидем, бузургиву вафодории як фарзандро дидем, бузургонро бузургон зинда медорандро дидем. Садои ман агар чун раъд авҷи осмон медошт, ба ҷои шер тӯфони замон эҷод мекардам ва бар гӯши кари таърих ман фарёд мекардам ва мегуфтам, ки ин андеша бо куштан намемирад, ва мегуфтам, табори қаҳрамони ман намемирад, ва мегуфтам, ки онҳо зиндаанд, имрӯз меоянд, ҷавону бовиқору фотеҳу пирӯз меоянд, ва даъватнома медодам, ки имрӯз анҷуман доранд, ки онҳо соҳибу мулку ватан доранд, ва мегуфтам, ба по хезед, кори анҷуман оғоз мегардад, раиси қаҳрамон Махдуми Аъзам боз мегардад, ба минбар меравад, аз давлати тоҷик мегӯяд, ба миллат ҷашни истиқлолро табрик мегӯяд. Ба по истед, инак тоҷики огоҳ меояд, шаҳиди зиндаи таърих Шириншоҳ меояд. Малоле нест, гар ӯ бар маросим дер меояд, ки ӯ аз осмонҳо аз раҳи Помир меояд. Ва мегуфтам ба гӯши он ки тарс аз форсӣ дорад, Нисори ҷоннисор омад ва дарс аз форсӣ дорад. Гаҳе ки раҳбари давлат рисолатро адо мекард ва хоки қаҳрамононро ба чашмаш тутиё мекард, пас аз садсолаҳо асли адолатро ба по мекард, ҳама дидем фарҳанги бузурги ориёнӣ чист ва оини ватандорию расми Қаҳрамонӣ чист ва маънии ҳаёти ҷовидонӣ чист. Ту акнун миллати тоҷикро кӯҳи сипар гаштӣ, тамоми зиндагону мурдагонашро падар гаштӣ. Ту ҳам дар мактаби ин қаҳрамонон қаҳрамон гаштӣ, ту ҳам дар дафтари таърих номи ҷовидон гаштӣ. Ту чун маънии нав дар вожаи тоҷик ҷо гаштӣ, ту бар таърих пирӯз омадӣ, то пешво гаштӣ.